мумкин ба ҳукми анъана дароду дар ҳар як маҳалла ана хел ҷои нуқтаи амин ҷо кунем ки агар мо ҳам пир мешавем хонаҳои балондошона чӣ ҳастанд майда ҳастанд як дугонамона ёд кунем омада як қатиш суҳбат кунем. ки 50 нафар барасонем чӣ ба мардҳоро гирифтем занҳоро не масъалаҳои гендериам бинитон гуфтан барои ҳамна мо нақша гирифтагим 50 нафар то имрӯза аллакай айчи нафар зиёд шудаги марду зан. ягона мо ба чӣ ҳамин хел аст ки як сарпарасте мешуд ки мана мисол ино яхелош зиёратгоҳҳо рафтанаш мехоҳам ино ҷамъ карда ягон ҷо барем мисол фақат амҷо омада шахмат шашка боз карда китоб мехонану телевизор тамошо мекунану ба якдигар суҳбату бо агар ягон ҷо мо мебурдем мисол сайру гашт. ҳамсолҳо суҳбат мекунем ҳар рӯз 6 нафар 7 нафар то 12 нафар меоянд. Маҳмад аминҷон рӯпарон шиштагӣ исоко барои мо сохта иш айсо исоко акма Ama taşkil şekli akfaya, akfaya, koça.